ташаккур. Хуб, бачаҳои азиз, кӯшиш мекунам вақти шуморо зиёд нагирам. Аз ду мавзӯъ иборат аст. Мавзӯъи якум ҳамон мавзӯе ки я хеле шумо аллакай дагӣ ҳастед, шояд аксарияти шумо аллакай дагӣ ҳастед. мавзӯъ мақсади алиф дар чи аст? мақсади алиф чист? баъзе шумо боварӣ дорам дар хотиртон доред. мо ҳам меҳнат кардем, ғайрат кардем, саҳаро барвақт омадем, ба геодӣ рафтем. барои чӣ? барои сумкоркунӣ? Не. тасаввур кунем соли 2100. як тасаввур кунед. ҳамхел рӯзи боронӣ, ҳамхел аввали охири зимистон, аввали баҳор. чизе ки мо шумо карда истодаем бачаҳо, барои як рӯза ду рӯза нест, барои 10 сола нест, барои 100 солаҳо аст бачаҳо. 2100 сол бачаҳо. чизе ки мо карда истодаем бояд 100 солаҳо умр бинад. ва ҳар як чизе ки мо ҳамин рӯз мекунем, ҳар як табассуми мо, ҳар як кори хурде ки мо мекунем таъсир расонданаш мумкин. мисли butterfly effect. мо гуфта будем ин чи аст, не? гуфта будем ки қанот задани як шапарак дар як кунҷи ҷаҳон метавонад дар дигар кунҷи ҷаҳон як торнадо ба миён оварад. ҳамина мегӯянд butterfly effect. ва мисли ҳаминам ҳамин рӯз табассумҳои мо, ҳамин рӯз коди мо, ҳамин рӯз арзишҳои мо дар 100 солаҳо чӣ намуд таъсирҳо расонда метавонад, тасаввур карда наметавонед. ҳар як таъмин бениҳоят муҳим аст ва аз ҳама муҳим ҳамон пайвастагии мо аст бачаҳо. чӣ хеле ки гуфта будем, фарқият байни ангишт ва алмос дар чи аст? дар пайвастагӣ аст. барое ки ангишт ва алмос ки аслан аз як элемент, аз карбон иборатанд. ин ҳам карбон аст, он ҳам карбон аст. лекин пайвастагишон фарқ мекунад, сифати ҳамун пайвастагӣ фарқ мекунад. ва якеро ангишт мекунад ки дар як сӯхтан нест нобуд мешавад ва дигареро алмос ки ҳатто агар дар болои ӯ булдозер гузарад, ҳатто агар ӯро ба вай пахш карданӣ шавӣ, ба чӣ мегӯянд ура? Чӣ аст аз ҳама чизи ба қувват, ба фикри мо? пулод шояд, гидравлика, намедонам. алмос кати пулода мебаранд. ҳамин қадар ба қувват аст. ва ҳама гап дар ҳамун пайвастагӣ аст бачаҳо. пас хуб, мақсади мо чист? мо се мақсад дорем. ҳар яктаи мо се мақсад дорем. мақсади аввали мо ин беҳтарин версияи худамон будан аст, беҳтарин сироҷ будан, беҳтарин апаи парвина будан, беҳтарин нуриддин будан. ҳар яктаи мо бояд беҳтарин версияи худ шавем, барое ки дар даруни мо ҳаст қувваҳои хуб ва қувваҳои бад ва ин чиз ҳамеша буд ва мешавад. ва ҳамон қуввае ки мо ӯра зиёдтар имконият метиҳем барои рушд, ҳамон қувва албатта ғолиб меояд. ва чизе ки барои ин муҳим аст, ин иҳота аст. ин ҳамон нафарое аст ки моро иҳота мекунанд. чӣ тавре мегӯянд? мо ҳар яктаи мо миёнаи 5 нафаре ҳастем ки моро иҳота кардааст. агар ки чӣ хеле маълум аст, лутфан бо мошини мол шавӣ, бо дег шавӣ сиёҳ шавӣ. беҳуда намегуфтанд модар калонои мои гапа. ва чӣ хеле ки акай асад мегӯяд ва ман ина такрор ба такрор мегӯям, агар ки ба алиф тарбизи кулуларо биёрӣ, алиф ба шакли худашро чоркунҷа мекунад. барое ки ҳақиқатан ҳамон таъсир, ҳамон пайвастагӣ кор мекунад. лутфан дар гуҷое набошем, кӯшиш кунем худамонро бо одамои беҳтарин иҳота кунем. ва яке аз мақсадҳои олии мо ҳамин аст ки беҳтарин одаморо ҳаминҷа ҷамъ биёрем ки дар байни беҳтарин одамо бошанд. дуюм мақсади мо ин беҳтар кардани гидро атрофи мо аст. ҳаминҷа тоҷикистон аст. мисле ки дар ҳамин афсона, ин афсонаро дар ёд доред апай мери? гадки утсёнак. мурғо таваллуд мешаванд, мурғобиё, якташ безебтарак, сиёҳтарак. ҳама мазуқш мекунанд. бечурача мешинагира кардам. ҳолон ки баъд маълум мешавад ки ин мурғобӣ набудааст. ин қу будааст ба забони тоҷикӣ, лебед. свон. аз ҳама зебо, аз ҳама олиҷаноб. ва мо тоҷикистон низ агар имрӯз мисли ҳамон мурғобияки безебак бошем, ин танҳо вақт дар гап аст.
мо ҳикояе ҳастем, мо афсонае ҳастем ки мунтазири навиштанаш аст. ва мақсади севум беҳтар кардани ҷаҳон. беҳтар кардани ҷаҳон, акбарҷон. барои чӣ не? барои чӣ мо фикр мекунем ки баъзе чизҳо шояд ки дар сари мо ҳамин намедорад, чӣ хел мо ҷаҳонро беҳтар карда метавонем? мо ки синни соли миёнамо 25 сол аст, дар мактабҳои оддӣ ҳаминҷа намедонам чӣ баҳона кофта метавонем, лекин чӣ хел мо ҷаҳонро беҳтар карда метавонем? як китоби хеле хуб аст, The Black Swan, чорни лебед, қӯи сиёҳ. зурушои репрезентатсия карда буданд якчанд вақт пеш. дар бораи ӯ гап мезанад ки статистикии баъзе ҳолатҳое ки барои мо ғайриимкон метобанд, дар асл хеле имконпазиранд. барое ки худи ҳамин қӯи сиёҳ одамо фикр мекунанд вуҷуд надорад, не ки вуҷуд доштааст. ё ки одамо фикр намекарданд ки мисли он аҳволи молиявӣ ки соли 2007 дар ҷаҳон гирифтор шуд, умуман буда метавонад, аммо гирифтор шуд. одамо тасаввур карда наметавонистанд ки муғуло дар ҳамун даврае ки дар ақибтарин, дар аз ҳама ҷои гӯем ки ҳамун давра ба аз ҳама аз ҷиҳати цивилизатсия, аз ҷиҳати фарҳанг, аз ҷиҳати одоб, аз ҷиҳати дониш, аз ҷиҳати техника, аз ҷиҳати пешрафтагӣ, аз ҳама ақиб мондагӣ ҷо метавонад тамоми ҷаҳони ҳамвақтара забт кунад. ғайриимкон буд, касе тасаввур карда наметавонист. аммо муғуло танҳо як кора, як техникара то перфекшн расонинданд. яъне ки метавонистанд ҳангоми асп рондан ҳатто аз душман гирехтан метавонистанд ақибакӣ тиру камон зананд ва бо ҳамин як техника тамоми дунёи пешрафтаи ҳамун давраро забт карданд. ва ҳамин чиз такрор ба такрор дар таърих мо иро мебинем, чи аз мақдунӣ, чи аз ғазнавӣ, чи аз имрӯза гугл. як чиза зур омӯз ва ҷаҳонро забт кун, фарқ надорад ки ту аз куҷоӣ. ва ин чиз барои мо шумо бори аввал нест. давраҳое буд ки агар ҳамин китобро хонед, дар китобхонамон ҳаст, ҷои аз ҳама пешрафтаи ҷаҳон ҳамин минтақа буд. ҳамун нафарое ки хуни онҳо ҳолам дар рагҳои мост. гап мақсад аз ин он аст ки гап дар он нест ки дар хуни мо чи аст, дар намедонам ҳамун ДНК-и мо чӣ тавр омадагӣ аст, барое ки мо аз ӯ тамоман фарқият надорем. дунё косаи навбат аст мегӯянд ва новбаста аз он ки имрӯз дар чӣ ҳолат қарор надошта бошем, агар як чиза хуб аз худ кунем, мо метавонем ҳатто ҷаҳонро беҳтар кунем. ва аллакай карда истодаем. дар миқёси хурд ҳам бошад, аллакай чизҳое ки мо бароварда истодаем, аз депозитҳоямон то кредитҳоямон дар минтақа ба худ монандӣ надоранд. системаҳое ки навишта истодаем, дар ҷаҳон кам аз бонке ки худаш менависад. аз ABS-амону, CRM-амону, процессингамону, бо ӯ эквайрингое ки бо корти миллӣ карда истодаем, мисли мурчае ки аз худ зиёд вазн мебардорад. ва ҳоло ҳам ҷавонем, ҳоло вақт дар пеш, кор дар пеш. ва агар ки бо як ифода ҳамира таъсир кардан хоҳем, гуфта будем ифода ҳамин аст. бигзор ҳамин бошад. агар ки хоҳед ки ҳамонро дар як нақш бубинед, бигзор ҳамон нақш ҳамин бошад. хуб дӯстон, ин буд қисми аввал, қисми такрорӣ. акнун ба қисми дуввум. мақсади якуми мо чӣ буд? версияи беҳтарини худамон шудан. гуфта будем ки фарқият байни ангишт ва алмос дар ҳамон пайвастагӣ аст. ва барои беҳтар шудани худ иҳота хеле муҳим аст ва хеле муҳим аст ки ҳамон пайвастагӣ дар чӣ аст. ҳамон пайвастагӣ чӣ аст, шаҳрон? пайвастагии мову шумо дар чӣ аст? ҳамра фаҳмидан мехостам. вау. беҳтарин.
агар ки ҳамо пайвастагиро мо ба як калимо ифода кунем, ба як калима, ба як сифат, ба як мақсад, агар ки мо ҳамо пайвастагиро ифода карда тавонем, ҳамон чӣ калима мешуд? ҳамон чӣ маҳфуме мешуд ки дар кадом нуқтае ки набошем ба мо роҳи роста нишон дода тавонад, мисли қутбнамое бошад ки мо донем ки оё қароре ки мо бароварда истодаем дуруст аст. чӣ аст ҳамон як калима? идея, оила. ҳамон чӣ калимае ҳаст ки дар кор бо оилаамон, бо ҳамкоронамон, бо мизоҷонамон, бо худамон ба мо мегӯяд ки порсо чӣ рафтор кунем? ҳурмат. чӣ аст ҳамон калима? фарҳанг гуфтем. ишқ. шаҳром дар ҷош ёфтанд. он чиз ке забота, меҳр, ғамхорӣ аст бачаҳо. як сифате ки моро ба ҳамдигар мепайвандад ва бигзор ҳамеша ҳамон чиз шуморо роҳнамо бошад, ғамхорӣ. барое ки ғамхорӣ, худованд ки ғамхор аст, худованд ки меҳрубон аст, ки меҳр ҳадду канор надорад, дар ҷон аст, дар беҷон аст, меҳр ки аз хурдӣ аст, меҳр ки то пиронсолӣ аст, меҳр ки баъзан сахтгир аст, меҳр ки баъзан аз рӯи меҳр фарзанди худа ҷанг мекунӣ, меҳр ки баъзан аз рӯи меҳр корманди худа ҷавоб метиҳӣ. меҳр ҳамеша як сифате буд ва мемонад дар алиф ки ҳар як қарор ба мо фикр мекунем. меҳр моро мепайвандад. бо ҳар як табассуммон бачаҳо, бо ҳар як табассум меҳр меафзояд, бо ҳар як пиёлаи чой ҳамон меҳра мо алғо метем, бо ҳар як саломамон ҳамон меҳра мо беҳтар мекунем. бо меҳр рафтор кардан чӣ хел аст? биёед кӯтоҳакак дар бораи меҳри хубӣ гап мезанем. се табақаи хубӣ аст. хубие ки барои чашми дигарон мекунем. табақаи поёнтарини хубӣ. хубие мекунем ки як каси дигар бибинад, бигӯяд ки бачаи хуб аст. баъд хубие ҳаст ки барои чашми ҳамон нафар мекунем ки хубиро гирифта истодааст. ба саёд як хубӣ мекунам, баъд саёд ба ёди нек маро вай мекунад, ёд мекунад. ва баъд хубие ҳаст ки ҳамон хел хубиеро мекунанд ки ҳатто ҳамон кардагӣ намефаҳмад ки хубиро кӣ кард. чӣ хеле ки боз мо дар калонамон мегуфтанд хубӣ куну ба дарё партон. оё мо ба ҳамон ҷо расида метавонем? хуб биёед дар ҳамин нуқта каме бестем бо меҳр ва бемеҳр. назира агар ки бо меҳр бемеҳр ба фарангӣ салом кунед чӣ хел мешавад? бемеҳр. просто рад хеле мисол фарз мекунем ки фарангиз мебояд салом кунӣ, салом мегӯяд ба шумо, шумо алек мегиред, давом дода истодаед коратона. ҳатто рӯ намегардонед. салом. салом. ташаккур. ака биё ба меҳр салом кунем. Ассалому алайкум. Сос хӯрафтем имрӯз? бо меҳр салом кардан дигар аст. фикри ҳамон одам мекунед. чӣ хел хоб рафт, чӣ хел хест. саҳар давид ё надавид? саҳар давид? бо меҳр табассум кардан дигар аст, бемеҳр табассум кардан дигар аст. бо меҳр дар бораи як корманд гап задан дигар аст, бемеҳр гап задан дигар аст. фарз мекунем акбар як хатогӣ кард, мисол имзои, фарз мекунем имзои кадом вая нагирифт, мизоҷа нагирифт. зуршо ами акбар чута вақтҳои хеле бисёр хатои кеста намедонам хеле чӣ хел вай кунем, чӣ хел мешавад бемеҳр, ҳатто камтар фикр карданам дар кор ки чӣ хел майра бемеҳр ифода кунам. чӣ бача вай чӣ беаҳамиятае чӣ хелай.
бо меҳр 10 бор гуфтам. бо меҳр Алиф ҳама чӣ? Бо чӣ? Бо Нақши агар бо меҳр бошад. оё мо ҳамира фаҳмонда натавонистем то чӣ андоза ҳамин чиз муҳим аст. шояд бо меҳр вақте фикр мекунӣ мегӣ ки шояд ягон мушкиле бошад. биёд як ба як бо ҳамон акбар як суҳбат кунам ки гап дар чӣ бошад. шояд ягон чизе ҳаст ки мо автоматизатсия карда метавонем. шояд ҳамин чиз ҳақиқатан ҳамин чизе ҳаст ки дар ҳамон вақти коре ки хеле мисол прешер зиёд аст, одам манам бошам фаромӯш мекунам. бо меҳр дар бораи як ҳамкор гап задан дигар асту бемеҳр гап задан дигар аст. азизахон, ягон мизоҷе омада буд ки асаботонро вайрон кунад. бемеҳр бо ҳамон нафар чӣ хел муомила мекардед? акае проблемаи ман нест, тура кативу фалони гап зан, ё ки ака хай системамо вайрон буд, айби ман нест. ака бирен вай нависен, дархост нависен, ба таври хатти рӯй кунен. бо меҳр чӣ хел гап мезанем? кӯшиш мекунем ҳамон одамро шунавем, фаҳмем, дар ҷои худ ҳамон, дар ҷои ҳамон одам худамон нагузорем. дар ҳар як ситуатсия, дар хона, дар оила, бо дӯсту рафиқо, бо ҳамкоро, бо худ ченак ҳамин аст бачаҳо, меҳр. бо меҳр ман ин корро чӣ хел мекардаму бемеҳр чӣ хел мекунам. хоб меҳрубон бошед. тамом.